Yo, Sayud, Fit, Maya, баъди чанд моҳи гузашта фаҳмидам пишти ӯ чашмои химори лаънатит чӣ сирри асроре доштай. Гӯш кун. давраи мактаби сарм хамактаб мерафтум ахири мактабам расид маркази теҳсил мерафтум ми ҳаёти ду рӯза ба бачае рӯпарӯ кард рӯз то рӯз гап зада ҳаёти мара дигар кард байни мо меҳр пайдо шид ваъда додем ҳамдигар дар ки то ахир мемонем дар бари ҳамдигар дар рӯз то рӯз меҳри зиёд рӯзои ширин доштем бари ҳамдигар дар будем барқаскорӣ надоштем рӯзои ширин мегузашт байни мо романтика буд ҷанги разбор ҳақорат мо байни мо дар набуд хостаи ту буд ки ман маркази теҳсил супорум оянда духтур шуда ба назди ту барбигардам ту фармацевта буд кардӣ мехостӣ ман ҳамширашам баъди хатми таҳсилим хизмати ҳоҷати дашам лек тақдири номард хостаи ман буд ту наши ту мехостӣ ҳамширашам лекин афсӯс ки наши тақдир дига чӣ вибр кард раҳи мо ай ҳам ҷудо шид ихтисоси ма дига чӣ барқ аз кори ай ту сар шид баъд вохирӣ ба дугонам таи домон оварданат соати 12 шаб таи борон да гаштанат ҳарду мара занг мезадем ки берун буро майхона соат 12 шаб буд иҷозат надодан мара гуфти ай балкон нигоҳ ки дугонат қатъи хушбахтам дар назари ту пас будам леки пасти тура дидам имшаб бо хоб накардам навистам дар рӯи дилма имшаб бо ёд кардам чашхимори лаънатима ба ӯ чашмакои химориш мара фиребам кард ишқи пок нисбаташ доштам неке таи хокаш кард гуфтам чашмои химориш чӣ сирри асроре дорад неке дил бовар накард бовар кард чашмои химора ҳишм барош мерафт вақте тарафам механдид Sayud имрӯз пушаймонай ай рӯзе дар ту ошиқ шид пишти чашмои химора ду қадар сирри асрор тахми саг гашт 100 сол нестим дар кор майли ма ғам бихӯрам ғамои туи беномуса майли овора бигардам ай ғами туи даюса ӯ чашмои уқобид мара шикор карда тонист лаънат ба чашмои химорат ки гирёнам карда тонист хаста шидам ай ҳаёт вақте рафти ай барам Sayudера гӯш кардести Sayudi пешина нестам ирӯзо ғам дорам ай пишти чашмои химортай сабаби пир шиданам ӯ чашмои лаънатитай гуфтум бо дӯст дорид кунам болои иқа коре карда номус иҷозатам надодо бар падарат лаънат ӯ чашмои химорит ба дидан химорӣ ай пишти ӯ чашмои лаънатит чанд қадар ҷазирӣ ай ба иқа корӣ кардат ҳамиқа гапат мегум дига корат надорам тера ба худо меспорам